салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали омӯзишии мо. дар ин дарси кӯтоҳ мо сухани рӯз ва калимаҳои нав аз дарси 25-ро такрор мекунем. шакли пурраи дарси 25-ро аз канал тамошо карда метавонед. барои омӯзиши осон ва ройгони забони англисӣ лутфан ба канал обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. чун ҳар вақта дарси имрӯзаро низ бо quote of the day, яъне сухани рӯз оғоз мекунем ва сухани рӯзи имрӯзаамон чунин аст: The best way to predict the future is to create it, by Abraham Lincoln. тарҷумааш ба забони тоҷикӣ мешавад: беҳтарин роҳи пешгӯии оянда сохтани он аст. сухани Абраҳам Линкольн. New words, калимаҳои нав: when, what time, кай ва ё кадом замон, соати чанд, what, чӣ, who, кӣ, why, чаро, explain, фаҳмондан, need, эҳтиёҷ доштан, arrive, расидан, leave, тарк кардан, travel, саёҳат кардан, enjoy, лаззат бурдан, meet, вохӯрдан, best, беҳтарин, way, роҳ, predict, тахмин кардан, create, сохтан, future, оянда. дар ин ҷо дарси 25-уми мо ба поён расид. лутфан ба навор лайк монед, фикрҳои худро дар шарҳҳо нависед, ин наворро ба дӯстонатон ва наздиконатон равон кунед. барои хабардор шудан аз дарсҳои нав зангуларо зер кунед. аз ҳамаи шумо барои тамошои навор то охир миннат дорем. лутфан моро пайгирӣ намоед ва мунтазири дарсҳои нав бошед.